ассалому алейкум, мардуми тоҷик, ассалому алейкум ба кулли подписчикони Арху Аввал. бародаро, ҳамакаса зинда бошен, сарбаланд бошен, худованд ҳамата нигаҳдор бошад. як бародар дар бораи блогеро гуфт занам. Блогерое ки ба ном блогер ҳастанд мебураянд дар ҳақиқат шармандагира, мисоли гап шармандагие ки имина халқи худмона шарманда мекунанд. ман чӣ гуфтани ҳастам бародаро, он бачое ки ҳастен пагони кадоме ки нижи ҳастен, мисол дар сафи боло нево яду бародарои дастойни бачаҳои кӯча қабидагиен, аваёра маҳкам карден. бовар кун, ягон кори хатогӣ кардагӣ нестанд. ҳамин не хитон ҳамиёра ҷамъ мекунен, не мемонешон ки ҳам бачаҳои кӯча мисоли гап фаҳмонаншон. барои ҳамоқа ман фикр мекунам, ман баланд намегирам. иншоалло ки ягон чам тарс надорем. ай тирмаву ай милисаву балниса тарс монам натиен. ҳар тарафшон хонаи худмона, чи иҷа бошад, чи уҷа бошад. фақат ҳамира гуфтани ҳастам ки ҳам бачаҳои кӯчара чақа нашен. ва ё барои ҳам миллат акадестиям, ва ё барои ҳами хеле мекунанд ки номи тоҷика бад накунанд. ина не хитон мисол гап аваёра мегирен маҳкамшон мекунен, не мемоне ки ҳам бачаку бизананшон. мон бизананшон, чӣ ба неохӣ, мон бизанем, ягон шапалоқ бизананшон. намекушаншон аку ба шапалоқ задан ҳеч ка намурдай. барои ҳамуқа имина ҳами видеои ман барои шумо ҳастай. илтимос ҳами бачаҳои кӯчара чақа нашен. мистои тай барои як одам ду шапалоқ задан барои 15 суткашон битиен. шумо бояд ваёра бизанем, ваёра маҳкам кунем, на ин ки бачаҳора ё биромадагиан ай барои чӣ кардан ҳами кора ки барои чӣ ки номи тоҷика бад кардан, номи миллата бад мекунанд. барои ҳам қияду шапалоқшон задан тамом. ин видео ҳама мебиёнд, ама ҳам мерасанд. мо ҳам алҳамдулилло мусулмонем, мо ҳам тоҷике, мо ҳам номус дорем. охир ина не хитон мекунешон, не мегиранд маҳкамшон мекунем, не мемоне ки бачаку мисол гап дастшон битанд. барои ҳамин хоҳиш мекунам ай шумо ҳамун бачаҳое ки қабидагӣ ҳастен, ай душанбе, бачаҳои душанбера аваёра агар ки хитона ҷавонмард бигирем, саршон битем. протокола чӣ хел навистан дар кора, ки маро объяснит кардан дар кор неста, ё ки ман шуморо объяснит накунам. зинда бошен, худованд ҳамата нигаҳдор бошад.